ҳамасола дар шаҳри Ялтаи Ҷумҳурии Қрим фестивали сеюми байналмилалии кушоди мусиқию адабии Яллос баргузор мегардад, ки дар он беш аз 200 шоиру нависанда ва сароянда аз кишварҳои Федератсияи Русия, Беларус, Қазоқистон, Исроил, Молдова ва Тоҷикистон ширкат менамоянд. мақсади фестивал тарғиботи шеъри муосир, суруд ва таҳкими робитаҳои эҷодӣ ва дӯстонаи шоиру бастакорони кишварҳои мухталиф мебошад. хушбахтона имсол аз Ҷумҳурии Тоҷикистон узви маҳфили адабии ворисони Турсунзода Владислав Валов бо суруди «Дворец арбоб» яъне қасри арбобро, ки бо қалами ҳамоҳангсози идоракунии байналхалқии Иттиҳоди байналмилалии нависандагон оид ба кор бо муаллифон Абдуқаҳори Қосим тааллуқ дошт, пешкаши иштирокчиён гардонид. Все мои песни, которые я исполняю, пишет слова на эти песни Абдуқахор Косым. И наш турсунзадевский поэт, он пишет на таджикском языке, так и на русском языке, занимается популяризацией русского языка в Таджикистане. Я приехал на этот фестиваль с песней «Дворец арбоб». Эта песня была посвящена большому историческому моменту, который произошел в Таджикистане во время гражданской войны, когда наш лидер нации, президент Эмомали Рахмон, совершил мир в нашей стране. И этот мир по сей день в Таджикистане существует. И этому посвящена песня, да? Посвящена песня тому месту, где было подписано мировое соглашение, где собрали все умы Таджикистана. Это дворец арбоб, который находится в городе Худжанде. Лидер нации возглавил народ, вместе всех он любовью собрал. боиси зикр аст ки суруди «Дворец арбоб» яъне қасри арбоб дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ва хизматҳои арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро инъикос намуда метавонад дар баланд бардоштани эҳсоси ифтихори ватандорӣ нақши боризро гузорад. вақте ки дар ин фестивали байналмилалӣ ин сурудро сароид бисёр ҳам бо як ҳиссиёти баланди ватандорӣ ва даст ба қафас сина бурда мая родина Таҷикистан гуфт, ин ростига бисёр ҳам ин шаҳодат аз он медиҳад ки ҳар як нафар тоҷикистонӣ аз кадом қавму миллате ки набошад ифтихор аз он дорад ки сокини Тоҷикистони соҳибистиқлол аст. имрӯзҳо месазад ки ҳар як тоҷикистонӣ дар миқёси байналхалқӣ дастовардҳои Тоҷикистон, дастовардҳои 26 соли истиқлолият ки маҳз заҳматҳои пешвои миллатро мисол бо заҳматҳои пешвои миллат ба даст омадааст ташвиқу тарғиб бикунанд то ин ки اون نفرانی که با چشم کم میگیرند این صلح تاجیکان رو، این دنیای آباد تاجیکان رو دانسته باشند که نه، واقعیت دیگر است و همین سرود قصر ارباب که در این فستیوال بین المللی صدا داد و مردمانی مثل چندین منطقه در اونجا زیایان چندین منطقه شرکت داشتند و توسط تلویزیون مرکزی جمهوری قریم نمایش داده شد. این علاقه باعث افتخار تمام مردم تاجیکستان می باشد. ногуфта намонад ки Владислав Валов бо садои марғуладори худ аъзои ҳакамон ва иштирокчиёнро дар ҳайрат гузошта ғолиби фестивал дониста шуд. суруди «Дворец арбоб» яъне қасри арбобро бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол намуда дар вақти иҷрои ин суруд тамоми иштирокчиёни фестивал ба рақс даромаданд. ин дастовардҳо бозгӯи он аст ки фаъолияти маҳфили адабии ворисони Турсунзодаи шаҳри Турсунзода ҷиҳати таблиғу ташвиқи дастовардҳои пешвои миллат дар даврони истиқлолият ва адабиёти муосир дуруст ба роҳ монда шудааст ва самараи худро медиҳад. Для тебя всё отдать, даже воздух, которым дышу.